Audio Jungle. мошинҳои нави Hyundai бо Wi-Fi, салони кушоду тоза, ҳама ин барои гузаштан аз сарҳад. Ин ширкат кафолат медиҳад ки бенавбат шуморо аз граница мегзаронад. ҳангоми ду бор истифода бурдан аз ин ширкат, бори сеюм 50% шумода скидка мекунад. Телефонҳо дар рӯи экран. салом алейкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи топро пешкаши шумо мекунем. дар барномаи имрӯзаи мо топ 6 варзишгароне ки ҳангоми бозӣ фавтидаанд. дар ҷои шашум Марк Вивиен Фое мебошад. соли 2003 дастаи Камерун бо дастаи Колумбия дар матчи конфедератсияи ФИФА бозӣ мекарданд. Марк Фое низ ҳамчун бозингари асосӣ бозӣ мекард. ногаҳон дар дақиқаи 71 Марк Фое ба замин меафтад. духтурон ба ёрии ӯ мешитобанд ва ба ӯ нафаси сунъӣ медиҳанд. ёрии аввалинро ба ӯ мерасонанд, вале баъд аз 45 дақиқа Маркро приступ меқапад ва ӯ аз дунё чашм мепӯшад. дар он бозӣ дастаи Камерун дастаи Колумбияро бо ҳисоби 1-0 мағлуб месозад, вале касе шодӣ намекунад. дар ҷои панҷум Пьер Марио Маразини мебошад. ӯ ҳамчун полузащитники беҳтарин дар дастаи Атланта фаъолият мебурд. 14 апрели соли 2012 бозӣ миёни дастаи Ливерно ва Пескаре мерафт. дар 31 дақиқаи бозӣ полузащитники 25-солаи дастаи Ливерно Пьер Марио Маразини 3 маротиба ба замин меафтад ва аз ҳуш меравад. духтурон дарҳол ӯро ба беморхона мебаранд. ӯ дар беморхона баъд аз чанд дақиқа аз дунё чашм мепӯшад. дар ҷои чорум Миклош Фехер мебошад. 26 январи соли 2004 дар шаҳри Португалия бозӣ миёни дастаи Йимарашним ва Бенфика буд. варзишгари венгриягӣ Миклош Фехер баъд аз тарафи довар ба ӯ нишон додани корти зард ба замин меафтад. ёрии аввалинро ба ӯ ҳамдастагонаш мерасонанд ва духтурон низ пас аз чанде ба ёрияш омаданд, вале ҳеҷ дастурамал ба ӯ ёрӣ нарасонд. барои розыгрышаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар кораи ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳмонемш ки чӣ хел ӯ метавонад спонсори мо бишава. Mazda 3 а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик. дар ҷои сеюм Антонио Пуэрта ҷойгир аст. яке аз беҳтарин муҳофизатгари дастаи Севилия ба ҳисоб мерафт. 25 августи соли 2007 дар бозии миёни дастаи Севилия ва Реал Мадрид Антонио ногоҳ ба замин меафтад ва баъд аз чанде ба беморхона бурда мешавад. баъд аз 2 рӯз дар беморхона аз сактаи дил аз олам чашм мепӯшад. дар ҷои дуюм Криштиан Ҷуниор мебошад. соли 2003 аз Бразилия ба Ҳиндустон меояд ва дар дастаи Ист Бенгал бозиро оғоз мекунад. дар муддати кӯтоҳ беҳтарин футболбози Ҳиндустон мегардад. соли 2004 дар бозии ҷоми Ҳиндустон миёни дастаи Демпо ва Мохун Беган дар дақиқаи 78 Ҷуниор ба дастаи ҳариф гол мезанад. пас аз чанд дақиқа аз тарафи дарвозабон ҳангоми рӯ ба рӯ давидан зарба мехӯрад ва ба замин меафтад. духтурон сӯяш мешитобанд ва ӯро ба беморхона мебаранд. Криштиан дар роҳ ҷон медиҳад. дар ҷои аввал Питер Биаксангузуала мебошад. футболбози 23 сола баъд аз задани гол аз хушҳолӣ сальто зад ва аз сабаби нохуш анҷом ёфтани сальтоаш ба замин афтод. баъдан маълум шуд ки сутунмуррааш осеб дидааст. Питер ба кома афтод. 19 октябри соли 2014 фавтид. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед ва ба ссилкаи зерин дар омада моро дастгирӣ кунед. хайр. Audio Jungle.